سلام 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 علیکم. علیکم سلام. انشاءالله روزی چهارشنبه. انشاءالله. علیکم بر سلام. روزی چهارشنبه. تشکر. кино мешавад ака. кино мешавад. зинда бошед бачаҳои панҷакин. ҳазор раҳмат. шамшуд. хайрулло гам нест, зинда бошед. салом. алайкум салом. гам нест, шумоам зинда бошед. екатеринбург, зинда бошед. зинда бошед. дар куҷое бошед, зинда бошед бародарои азиз. зинда бошед. бачаҳои мавлоно, алайкум барсалом. салом алайкум. алайкум барсалом. ҳарҷон салом алайкум. раҳматулло. сангимурод салом. ҳикматулло салом. гам нест, зинда бошед. алайкум барсалом илҳом. исмат салом. далер қурбоно, алайкум барсалом. салом. ба ягон савол пешниҳод кунед. саломи ҳамат ба алайкум барсалом. ягон савол пешниҳод кунед. меброяд. фикр мекунам аз 20 боло ҳаст. мирали раҳмат. акаҷон шинохтӣ? муқимов. бале. алайкум барсалом. акай фарҷон созен давомаш кай мебарад. рӯзи чҳоршанбе иншоалло. акай қурбонбой. алайкум барсалом. рӯзи чҳоршанбе насиб бошад. рӯзи чҳоршанбе гуфтем акай дален. насиб ака. санги. не, иншоалло. гам нест, исмат. зинда бошӣ. раҳматулло. бале. бале. рӯзи чҳоршанбе. ман мехоҳам шумо дар бораи чӣ гуфтагӯ кунам ҳамроҳи шумо. ана он як пешниҳоде ки кардем имшаба бо номи талоқ ҳастаст. дар ҳамон бора мехоҳам ҳамроҳи шумо гап занам. дар ҳамон бора нависе филми деҳотӣ иншоалло ина монтаж кардастем. рӯзи чҳоршанбе дар нақша гирифтагӣ ҳастем ки мешавад. экран нигоҳ мекунед худатон то оне ки бовар пайдо кунед. инамин монтажи филми деҳотӣ аст. бубинед монтажро барои шумо кардастем. дар як ҳафта як серияҳо албатта. худо нигаҳ дорад илҳомҷон, дар куҷое бошӣ.
خالد در кино вазифа мегирад, холладёне мегирад. филми Niqob иншоаллоҳ мешавад омад макан. алҳамдулиллоҳ. волк ҳазор раҳмат. алайкум арсалом. гам нест сафеда. зинда бош шаркаҷон, гам нест далер. ҳазор раҳмат апаин сайрам. дар рақами ватсапи админ нависед. ҳамон рақаме ки дар чи ҳастед, дар ҳам ҳастем. гам нест ака, барои заҳматҳо гам нест. миралӣ гӯш кардистам умми судайс. бобои хулиган зинда бошӣ ака. ҳазор раҳмат бобои хулиган. ҳазор раҳмат. гам нест. марҳамат, саволҳо бошанд гӯш мекунем. дар бораи талоқе ки пешниҳод кардем филм, дар ҳамин бора мехоҳем саволи шумо гӯш кунам. салом бародар. хайрулло гам нест. салом бародар. дар бораи падар кино кунем. дар ин молда хушрӯ бозӣ мекунем. иншоаллоҳ акаи наврӯз, иншоаллоҳ. иншоаллоҳ ҳаракат мекунем. гам нест. дар ҳамин душанбе ҳастем, лекин мечаспад мо интернет. гам нест ҳолил. бобои хулиган ҳазор раҳмат. чӣ савол додӣ умми судайс? дар кадом номер занг занем? номери админ дар кино ҳастай ку, дар ҳамон номер. гам нест бобош. гам нест ака исмоил. ман нав партофтам, шумо як бор бибинед ака миралӣ. гам нест. гам нест. бузург шайхов, ҳаёт ҳамин хел аст. то барои дигарро тарбия шавад ки он қадар ба ҳама боварӣ накунанд. ба хайр бошад. андёр салом алейкум. кай салом таълиқ нагирифтем? гап зан ака исфандёр. хайр, ман шумо ба гуфтам ки як ҳамин чизе гуфт, ман дар доираи фикри ҳамо кардам ҳамин чизро. шояд ки барои дигарҳо тарбия шавад. умми судайс. дуруст мегӯй ки инсонҳо ба нохунаш зор ҳастанд. 100% дар фикри дурустам. иншоаллоҳ акаи қурбонбой. кадом кино нав омад? алайкум арсалом. гам нест акаи миралӣ. гам нест.
бачаҳои ҳамадонӣ зинда бошед. ҳазор раҳмат. асосан зудаи ноҳияи айнӣ ҳастам. гайни Сайҷафар гап нест. бале мерали, бале. бале. гӯш кардестам. Кадом савол? Холова, кадом савол? Зинда бошӣ. ҳазор раҳмат. ҳазор раҳмат. бале Сафеда, бале. бояд шукрона кунем, ҳамаш фарзанд аст. Дурста гапи шумо, дар сад розиам. Алидин Ҳамадонӣ, ором шавака. бале. бале Хуршед, бале дуруст мегӯӣ. Дуруста гапат. рӯзи чоршанбе иншоаллоҳ. Қаюрҷон гам гам нест. Алидин ором шава, Алидин. алейкум барсалом. бузург шайхов гуфтам ай бисболои Тоҳирҷон. алейкум барсалом. гам нест мирали, гам нест. чӣ лекин бу? дуруст гуфтӣ, зеби хонадон модар аст. Дуруста гапат. Акай Мирзоалӣ. Сайҷафар саломатид. барои мо як каф дуат басанда ҳаст. ҳазор раҳмат ки қадр кардӣ ака. инша фикр мекунем Тоҳирҷон. бале Хайружон, давом дорад. киҷош Хуршед. наврӯз алейкум барсалом. гӯя сценария нишон медиҳад. ҳозир ман агар шумо ба гап занам Тоҳирҷон, маҳнуш пайдо намешавад дигар. рӯзи чоршанбе.
روز چهارشنبه حصاری کدام سوال امی سوده است؟ مرحمت یک بار دیگه پیشنهاد کن. ҳазор раҳмат тоир. акаи маълим гап нест. Рустам Абдуллоев гап нест. гап нест. бале тошмат дурустай. ҳазор раҳмат мирали. бале мирзоалӣ. насиб қурбон насиб нахондам. умисудайску чӣ буд? чӣ буд саволи ту? ҳазор раҳмат аҳлиддин. бигира тамошо мекунӣ рӯзи чоршанбе ака. алайкум арсалом. як ҳафта ва як маротиба мешавад ака. рӯзи шанбе оянда дуюми талоқро пешниҳодтон мекунам, насиб бошад агар. ҳазор раҳмат амонҷон. бача ту фақат озур кардеси умисудайст. нахондам чӣ буду ки дар куҷо буд? чӣ навиштӣ? як бор дига навис. ҳеҷ гап надорад охи. гап нест. ғафуров гап нест. диловар зинда бошӣ ториҷон. омин тошматов. ҳазор раҳмат. гап нест фурқат. бале муродбек ҳаст. шукрунаи худованд ғафур аз ватанам назди модар худо нигаҳшон дорад. ҳазор раҳмат. ҳазор раҳмат хуршед. раҳмат аҳлиддин. чия истрояи ту ғафуров? кадом ангур муродбек? мисудаи саволи ту ҳамин аст, кино нағзу дар бораи талоқ намешавад. ҳамияй дуруста, ин гапа гуфтан тамоман ҷоиз нест, локин давомашро тамошо кунед, баъд аз он хулоса бароред. майли. ҳазор раҳмат ансор. зафартиҷи гап нест. зафартиҷи гап нест. ҳазор раҳмат. иншоалло ансор, иншоалло. гап нест. тамошо кунед ака. ҳазор раҳмат.
гап нест. Алайкум ассалом. Иншоалло Тоҳирҷон, иншоалло. рӯз тез мешавад. Кулёб Таҷикистон мешавад. Филми Ниқобам мешавад ака. Филми Ниқобам мешавад. ҳазор раҳмат. гап нест Мирзо Алӣ. мешавад. гӯш мекунам. мешавад. ҳазор раҳмат ака. Имя секрет. 4 серия. гирья накунед ака. гирья накунед. мумкин бе гирья низ намешавад. ҳазор раҳмат. зинда бошед. номерои бузург шайхо 905-66-4 номерои ватсаби Ниқоб ҳастанд. нависен дар ҳамо ака. гап нест. рӯзи чоршанбе иншоалло. салмонҷон зинда бошӣ. рости агар ман ҳози шуморо фаҳмонам, кино маъноша гум мекунад. муҳаммад номам Фаррух ҳастай. дигар чӣ мешавад Тоҳир? гап нест. стандо. гап нест. Абдуллоев. фирӯз ҳастам. сози акай братан. ташаккур ака. ташаккур. акбар зурмо намераса ба 1 соата рости гап. ман алҳамдулилло ака имя секрет худованд хор накунад ҳамеша ҳастай. худованд худаш хор накунад. комрон ҳаст. кинои Ниқоб мешавад ака. сёнка шудеста. аҳмад салом. ҳазор раҳмат. ин чӣ сир ҳаст? лайк задам хуш рафт. арзон дар дасти чапат тонбури ӯ дуруст нест. барои гирбартомотия праве истифода мекунем. ӯ якайҳо гирифтагӣ ҳастам. салим. ӯ якайҳо гирифтагӣ ҳастам. салом алейкум барсон пеш аст. иншоалло тавобат мекунем. рӯзи чоршанбе. иншоалло Тоҳир. зинда бошед шумо. ҳазор раҳмат. гап нест. гап нест. умисудааст. гап нест. чӣ сир дорад? тамошо кунед мефаҳмед. гап нест. мардуми ғариб худо нигаҳ дорад ака. рӯзи чоршанбе ака. бачаҳои қурғани худованд нигаҳбон бошанд. иншоалло ака зикрон. бош ҳазор раҳмат.
Салим, хизмат ҳо ҳаст. Хизмат ҳаст. Дар WhatsApp навис, номерои админ аста ку WhatsApp, номерои админ ҳамо ба навис. ҳолате мешавад ки лозим мешавӣ. Я дастгирӣ кардан ҳамдигар хуб аст. Номерои админ ҳастанд дар ҳамо кино, ҳамон номерҳо да навис ака. Ё WhatsApp ба навис, WhatsApp ман худам имейла ҷавоб метиҳам дар ҳамон номер. ҳазор раҳмат Абдуллаев. Ака зинда бошӣ. Фатҳулло зинда бошӣ ака. Салман фаҳмидам ака. WhatsApp гуфтестам 960 46 45 WhatsApp 960 46 45 нависед дар WhatsApp худам ҷавоб метиҳам ака. Салман сиррашро баъд мефаҳмӣ. ҳазор раҳмат акай Фаридун. Касиро дигар нафарҳое ки доро ҳастанд фикр мекунӣ ки ранги ман нест ва аз дил дур кунанд. куллияб Таҷикистон зинда бошед. Як ниятне ки шумо, як гуфтане ки шумо худаш басанда аст. ҳазор раҳмат ака. иншоалло кумрон, иншоалло. ҳазор раҳмат акай Фаридун. иншоалло ака дар WhatsApp нависем, ман хабар мекунам. мебароем аз ин пас иншоалло. ҳазор раҳмат акай Салим. ҳазор раҳмат. Дар WhatsApp ҳатман лекин нависем. худо нигаҳ дорад ака. айҳисор аст. айҳисор. рӯзи чоршанбе. юсуфҷон, рӯзи чоршанбе. ай бист зиёда иншоалло. гап нест. шаби шумоам хуш. гап нест фаҳлулло. иншоалло рӯзи чоршанбе. иншоалло. ҳазор раҳмат Фаридун. рӯзи чоршанбе апаҷон. гап нест, зинда бошед. Қурбонҷон Исмоилзода. ҳазор раҳмат. ту хубӣ Исмоилзода? умид судааш ҷавоб гирифта бошӣ. зинда бошӣ. гап нест. гап нест. юсуфҷон мекунад. си зинда бошед. Қурбонҷон зинда бошед. зикрулло ташаккур барои қаҳва. ташаккур.
ҳозираш ба 1 2 3 4 проект кардестем. Давомаш бо худу подшоҳар. акай Салим. Акун аз худо умед дорем ки ҳамин хел барад мо. ҳазор раҳмат акай, иншоалло. ҳазор раҳмат акай Самир. майли, гап нест ака. иншоалло. ҳазор раҳмат. юсуфҷон, гап нест. гароматулло алейкум. обидин, зинда бошед. комрон, гап нест, иншоалло. худо ҳамин то чанд дақиқа вақт монду. Аги ҳаста имконият дорем мекунем, ҳаракат мекунем. гап нест. мустафо хайруллович, иншоалло ака. аввалу охир худо ягон вақт фикри бад буданро дар сар надорем. рӯзи чоршанбе раҷабов. устода, албатта ҳаёташон ба хайр бошад. ҳазор раҳмат бобур. ҳазор раҳмат искандар. ҳазор раҳмат. шуморам худо нигаҳбон бошад. қишлоқи шумо куҷода? қишлоқи шумо? ҳазор раҳмат юсуфҷон. нест дар қурған, лекин дар нақша дорем иншоалло. иншоалло. алейкум арсалом абдураҳим. ҳазор раҳмат садов. ҳазор раҳмат. худо нигаҳ дора ҳамаи ғариборо. бузург, зинда бошӣ. гап нест комрон, зинда бошӣ. шумоам худованд беиқбол накунад. иншоалло акас. зикрулло, иншоалло. бале, тарафи 9 километр ҳамунҷа ҳаст. дурусте гапат. гап нест. салимҷон, худованд нигаҳбони шумоам бошад. шабатон хуш. худо илоҳим дар бузкашӣ ғолиб биёяд. акбар. ватсапам махдим ҷавоб медиҳам. искандар, ҳамаи ғарибонро худо нигаҳ дорад. ҳазор раҳмат ака. ҳазор раҳмат кулёб. миннатдорам ака. ҳазор раҳмат. не, дар нақша нагирифтем байвеки ака. алейкум арсалом самид. ҳазор раҳмат. гап нест. комронҷон, шаби хуш. ҳазор раҳмат ҷамшед. яъне чӣ хел ака замона фаҳмон ку боз ислоҳтар шавем. паррандапарварӣ, бачаи барон.
خوش آمدی بچه برون. حضور آمد. فضلالدین 99 حضور رحمت. فیروز شمس در نظر داشته باشید میبینیم. زنده باشی فیروز. گم نیست. از 20 بالا است. مثلا نکه تر همون چی است؟ قریب بچه گوش میکنم. حضور رحمت سمیر. ما هم همین نقش خطی هستیم. اون چیز در دستی من رستیگه هم نمی بیاد بای ویکی. علیکم بر سلام میراج. اومین بگور. انشالله اسکندر بهترین گم نیست. نویس ام عبدالله نویس البته راکه تو که شنوسم که هستی. مصطفی خیرالله خداوند نگهتون داره که برای کورتون کرد. گم نیست که جون. حضور رحمت. پرنده پروری خنده کن فقط خنده کن. دوستان عزیز شبتون خوش. باز ما منتج اید اومدیم تا که باز پگاه بر وقتر خسته از پس یگان کوری دیگر شویم. برایش 70% کنار رو سیونگه کردگی هستیم. 30% دیگر موندگی هستیم تا که اسپید کنیم. زدین خودتم اداله کردی. علیکم السلام. حضور رحمت. گم نیست عبدالله. حضور رحمت. کلیاب تاجیکستان خداوند نگه داند باشد که جون براری کرد بطیان. خداوند به همه آرزوهات رسوند که عزیز. ذکر الله شب شما هم خوش. انشاءالله بزرگ. امین. مصطفی خیرلو حضور آمده که جون. علیکم بر سلام از دوشنبه به اسفر. زنده باشید. شبی تو هم خوش سمیر. 960 46 45 کمرون 960 46 45. این خوب می شود که جو سیون کش دیسته. گم نیست. زنده باشید. گم نیست. خلوف پناهتون به خدا باشد دوستان عزیزی من. هر یک شما رو کدومی که دیدیم چیزی گفتیم یا از کسی چیزی رو نخوندیم معذرت زیاد. خداوند نگهبانتون باشد. باز در ارتباط میمونیم. خدا نگهبان شما باشد. و انشالله فیلم روزی چهارشنبه میشه. فیروز هزار رحمت شما دمکه. کم نیست سمیر. فردوس خدا نگهبانت باشد. پناه به خدا.